албатта ки ман дар ин маъракаи сиёсӣ иштирок мекунам ва карди шаҳрвандии худро ки барои интихоб аз номзадии ҳизбе ки дар оянда барои боз ҳам ва тараққӣ кардани кишвари азизамон кӯшиш мекунанд, овози худро бидиҳам. ман аз шаффофият гузаштани раванди интихобот боварӣ дорам, чунки барои шаффоф гузаштани интихобот комиссияҳои махсус аз тарафи кумитаҳои байналмилалӣ ҷудо шуданд, ки раванди интихоботро назорат мекунанд ва ҳамчунин комиссияҳои махсусе ки барои шаффоф гузаштан ва барои роҳ надодан ба ҳар гуна хатогиҳо пешбинӣ шудаанд бовар дорам. аз иштироки худ дар интихоботи имсола ҳамин интизор ҳастам, ки боварӣ дорам, ки он номзадҳое ки мо дар ин интихобот интихоб мекунем ояндаи кишвари моро месозанд ва бинобар ҳамин интизороти ман нисбати ин интихобот мусбӣ аст ва ман боварӣ дорам, ки тоҷикистон дар солҳои наздик боз ҳам ба як давлати мутараққӣ ва аз ҳама ҷиҳат, чӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ ва чӣ аз ҷиҳати иҷтимоӣ дар ҷаҳон давлати гӯё ки пешрафта мешавад.